Салому алейкум бародаро, хушомадтон ба калима. Марҳамат, лайк мезанем, подписация фаромӯш накунем. Подписация кунитон бародаро. Албатта боғи фурӯшӣ, хонаҳои фурӯшӣ пайдо мешавад. Бо якташ шумо даҳком мешавад. Шумо ҳеҷ чӣ набаро. Якта лайк, подписация бародаро. Марҳамат, то охирша тамошо кунтон мефаҳмитон. Якта команда боғи 23 сотиқ боғи зардолу фурӯшӣ омадааст. Манами обаш муассараш нишон диҳам. Манами латок об. Обаш бемалол ки бемалол бародаро. Мана об. Раҳош нағз, документош нағз бародаро 23 сотиқ. Ҳамин 3 қатор дарахти ми зардолушай. Дарахтош ҳамаги калону майда як 40 бехай, 39-40 бех. Мана обумон, об бурафтош бемалол ки бемалол обаш. Ин боғ 40 газинда. Нархаш 35,000 сомон. Аку 40 газига об медонанд, баригати ҳафтуми пешина. Савхоза поёнашанда. Акуча поин. Мана марҳамат тамошо кунтон. 18 мугад мунҷая ба фикрам ҳозир. 18 мугад. Ин ҳафтуми пешина. Номери телефонашон экрана ҳай. Номери телефон ями соҳиби замин. Телефон кутам бемалол марҳамат кара. Ин яком ҷавоб метиҳанд. Мавода ҷавоб надомон нагар. Бо албатта худшон барбир телефон мекунанд албатта иншоаллоҳ. Дарахтош сурташ абрикосашай. Хурмои амун ани худума ику пешина хурмои абрикос. Мехел сурт тухел. Дарахтош нағз. Ҷоҳои набдигишон ниҳолои шинондагӣ, ниҳолош 2 сола 3 сола шудагӣ. барои ҳамин марҳамат занг занитон, якти лайк занитон, подписация фаромӯш накунитон. барои дастгириятон якҷаҳон ташаккур. Худотон эҳтиёт кунтон. худо нигаҳбонатон бошад бародаро.